طبق معلومات агентии обу-ҳавошиносии ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзҳои наздик дар кишвар ҳавои номусоид дар назар дошта шудааст. Боронҳои шадиду резиши барфи тар дар минтақаҳои кӯҳии баландтар аз 1200 метр барф пешбинӣ шуда, дар роҳҳои кӯҳии ҷумҳурӣ яхбандӣ, лағзиши тарма ва резиши санг таҳдид мекунад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон дар ин робита аз сокинон хостааст, ки дар ин рӯзҳо аз эҳтиёт кор бигиранд ва аз чорвочаронӣ, ҷамъоварӣ ҳезум ва шикор дар кӯҳҳо худдорӣ кунанд. Аз ронандагон низ хоста шудааст, ки ҳаракати шабонаро маҳдуд ва қоидаҳои ҳаракати роҳро риоя кунанд. Ба сокинон ҳамчунин тавсия дода шудааст, ки ҳамеша телефонҳои мобилии худро фаъол нигоҳ доранд, доруҳои худро нав кунанд ва таҷҳизотҳои равшандиҳандаи иловагӣ харанд. Барои таъмини амнияти ронандагон дар роҳҳои автомобилгард ва расонидани ёрии таъҷилӣ дар ҳолатҳои фавқуллода, қиттаҳои гуногуни роҳҳои Душанбеи Хуҷанд, Душанбеи Хоруғ аз ҷониби наҷотдиҳандагони гурӯҳҳои сайёри Кумитаи ҳолатҳои фавқуллода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мунтазам назорат карда мешаванд. Кумита ба одамоне, ки аз бемориҳои дилу раг азият мекашанд, тавсия медиҳад, ки эҳтиёт кунанд ва ҳамеша доруҳои заруриро бо худ дошта бошанд.